дӯстони муҳтарами тоҷик, шумо дар даст гирифтед яке аз аввалин китобиро, ки дар бораи дӯстӣ халқҳои тотару-тоҷик, ки торихи бештар аз 1000 солро дар бар мегирад, хабар мерасонад. Чанд борҳо замини меҳмоннавозӣ аҷдодони мо барои он намояндагони татор, ки қисмати берахми ҳаёт онҳоро фирори ватан карда буд, ватани дуюмин гашта буд. Дар замони ҳозира халқи татор таърихи гузаштагони худро фаромӯш накардааст ва дар ин рӯзҳои душворе, ки ба сари як қисм намондагони миллати тоҷик омад, дасти ёрӣ дароз карда бо дасти кушоду дили шод онҳоро қабул намуда ба кор ва хонаву чой таъмин намуд. Замини 1000-солаи Булғор ба намояндагони халқи тоҷик хайра мақдам суфта хуш омадед. Бародарони азиз мегӯянд: мо аз бародарони тоҷик ба ниҳоят миннат дорем, ки ба забони мо бо ҳамроҳии корвонҳои Мулусим Ашъорӣ, Оламгирӣ, Абулҳасан ибн Абу Абдуллои Рӯдакӣ, Умари Хайём ва Абуалӣ ибни Сини бузургро оварданд. Забони тотарӣ, ки яке аз хушталаффузтарин дар байни забонҳои туркӣ мебошад, ба худ боз ҳазорон калимаҳои тоҷикии форсиро ворид намуда, бойтар гардида, хушсадоӣ ва хушнавогии худро боз ҳам волотару зеботар гардонид. Вақте ки хабари байналмилалӣ гаштани Иди Наврӯз ба ин чо расид, мо бениҳоят хурсанд гаштем. Аз ин хабар ва миннатдории бепоёнии худро ба он шахсоне, ки ин идро байналмилалӣ гардониданд, мерасонем. Барқарор ва мустаҳкам кардани одатҳои неки миёгон дар байни ҷавонони ҳозира яке аз вазифаҳои асосии давлатдорони ҳозиразамон мебошад ва иҷрои ин кори некро бо мо чашми аён дар ҳаёти имрӯзаи Тоҷикистон дида истодаем. Каме на 2 маротиба меҳмони тоҷикистонӣ меҳмоннавоз будам ва он иззату ҳурмате, ки ҷавонон новобаста аз ҷинс нисбат ба инвалидон, калонсолон, пиронсолон ва занон зоҳир мекунанд, ба ман бениҳоят хуш омад ва сарфарозӣ намуд. Ман аз номи худам ва дар симои худ аз номи ҳамватанонам ба ҳамаи оила ва мардумони тоҷикистонӣ соҳибистиқлол, хушбахтӣ ва бахту саодат орзумандам.